Аллоҳи меҳрубона бисёр сипосгузорем, ки дар як маҳфиле, ки ҳазрати домло барои мо шумо баён карданд, ки аз ибтидо то интиҳош, бародарои азиз ва гиромӣ, ҳама аҷр ва ҳама савоб ҳаст. Агар гӯем, ки яке аз шабҳои иншоаллоҳ барои мо шумо бисёр шаби хайрам, худо хоҳад хато ҳам намекунем. Бародарои азиз ва гиромӣ, ҷаноби Мавлонои Рум мегӯ: хоҳӣ ки дар ин замона фарде гардӣ, ё дар раҳи дин соҳиби дарде гардӣ, инро ба ҷуз аз суҳбати мардон маталаб. Марде гардӣ, чу гирди марде гардӣ. Бале, бародарони азиз ва гиромӣ, ин азизи Худо мефармояд, ки агар шумо хоҳед, ки дорои ахлоқи ҳамида, дорои тавфиқ, дорои ҳам худошиносиву ҳам худшиносӣ, ва агар шумо хоҳед, ки ба ҳама неъматҳои илоҳиро шукргузориш расидан, ҳазрат ҳамаи хубиҳову некиҳоро овард, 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 гуфт: инро ба ҷуз аз суҳбати мардон маталаб. Марде гардӣ, чу гирди марде гардӣ. Бале, замоне гуфт, шумо ба ҳама он чизе, ки аз хубиҳо ҳаст, мерасед, вақте ки бо мардҳо нишаст дошта бошед ва мард мешин замоне ки дар гирди мард бошед. Алло раҳмат кунад, яке устодои ман бобои Муллошариф, Аллоро раҳмат кунад, мегӯ, ки мардони Худо худо набошанд, лекин зи Худо ҷудо набошанд. Мардои Худо худо нестанд, лекин ай Худо ҷудо нестанд. Барои ҳамин иншоаллоҳ дар ин лаҳзаҳое, ки алҳамдулиллоҳ ҳазрат суҳбат карданд, бародари мо Қори Зубайдуллоҳ ҳам бисёр як бо лаҳни бисёр зебое барои мо шумо қироат карданд. Аллоҳро бисёр сипосгузорем, ки ин лаҳзаҳоро, бародаро, барои мо шумо Худованд ато мекунад. Ва Худо бовар кунем, бародарои азиз, гуфтем ҳамун ҷаноби Рӯдакӣ: ин ҷаҳонро нигар бо чашми хират. Яъне ҷаҳону одам бояд ба чашм, и чашм не, чашми хират қатъи нигаҳ кунад, баъд дарк мекунад ин дунё чӣ дунёе. Яке ҳаминҷарам агар мо бо ҳамун чашмҳои қалб агар нигаҳ кунем, ба Худо ин лаҳзае, ки мо ҳозир ҳузур дорем, Худованд насиб кардааст, ин бисёр аҷр ва бисёр подоши бузурге дорад. Бинай суҳбати домло, ки дар ҷаннат ҷаннатиҳо ин лаҳзаро ҳасрат мебурданд. Ҷаннате, ки ҳама нозу неъмата дорад, тамоми шароит 100 фоиза не, 1000 фоиза, бо ҳасрат мебурда, ки э кош дар дунё дар ин лаҳзаҳову дар ин хел нишастҳо ман ҳузур медоштум. Ҳасрати ира дар ҳамуҷо ҳам мехӯрда. Як сухани ҳазрати Алиро, бародаро, ман камтар маъно мекунам, худо хоҳа хайр дуо мекунем. Хеле машҳур аст, ки вақте ҳамроҳи ходимаш ҳазрати Алӣ, бародаро, ба ҳамагони мо маълум аст, Аллоҳ аз ишон розӣ бошад, ҳақиқатан марди худодод, як китоб дорум, дар ҳамун китоб аз Абдулваҳҳоби Шаъроние мегӯяд, ки ҳазрати Умар гуфта будааст, ки се чизеро, ки Худованд ҳазрати Алиро дод, агар якташа мара медод, ҳамаи ибодатҳома дар ивазш медодумш. Ҳамин суханам ҳазрати Алӣ вақте ки ҳазрати, бигем, Умарам ай дунё мегузашт, ҳазрати Алиам дар ҳамон ҳолати дафн иштирок карду гуфт: хуш ба ҳолат, Умар, ки ҳар замоне ки пайғамбар як суҳбат оғоз мекард, Мегӯ бо Умар дар унҷа будум, бо Умар дар инҷа будум, қатъи Умар фалон корро анҷом додум. Халас гуфт ту нафаре будӣ ки дар сари забони паямбар номи ту буд. Ҳазрати Умара ҳатто ҳамин ҳазрати Алиам дар унҷа гуфта буд ки агар ҳазрати Умар як рӯза заҳмати кашидагӣ дар роҳи дин шад, агар имкон бошад ки ба ман бубахша, ҳамаи ибодатҳома дар як рӯзаш метум. Ака азизои Худо ҳамин хел буданд, яъне якдигарро бо ҳамин тари дастгирӣ мекарданд, ҳурмат мекарданд. Боз дидае ки мо ҳам як камтарак агар ман ҳамин чор калимаро зиёдтар бидонам, ира ҳа гапзанӣ мемонам. Моҳо дигар шидем, мо роҳи онҳоро нагирифтем, мо фақат ҳамин ғурурро дар худмон раҳ додем, катагиро раҳ додем, инамта нописандиро раҳ додагием. Агар як гап ҳам бизананд қори Зувайдулло чӣ хеле кие ҳеҷ кар несту. Мо италия лаҳни тун дорем. Барои ҳамин бародари азиз, онҳои хел набуданд. Агар пеши онҳо як ҷавоб меоварданд, мегуфтанд и вори ҷавоб, и хели ҷавоб ки и гуфтааст, рӯи олама олим ша бипурсанд ки ҷавоб гуфта наметавонанд. Лекин ман як назари худма мегӯм. Намегӯяд ки ӯ мақсад ӯ чӣ ҷавобаи ӯ ҳазор номаъқул ки нодуруст мега, и хел намегӯ. Мегӯ ҷавоби бисёр ҷавоби олиҷанобай. Тамоми олиморо пурсанд ки ҷавоб гуфта наметавонанд. Лекин ман як назари худма бугӯм. Ин чӣ хел мисол беҳтарини роҳҳоро интихоб карда. Барои ҳамин ҷаноби ҳазрати Умарам ҳамин хел гуфта будааст ки агар се чизеро ки Худованд Алиро дода буд, якешаро бар ман медод, ҳама ибодатҳомо мебахшидам. Вале ҳазрати Алиам хусусиятҳои худша дошт, ҷаноби Умарам хусусиятҳои худша дошт, Абубакри Сиддиқам, ҳар як саҳобии паямбар ба худаш як ҳамун хоси худша, кори худша, ибодати худша дошт. Ҷаноби ҳазрати Алӣ мега вақте назди ҳамун гӯристон омаданд, ака ҳазратҳо ҳар як кору гапшон барои минбаъдаҳо таълим бидохт. Омада ҳамин аҳли қабристонро нигаҳ карданд, қабрҳоро нигаҳ карданд. Чизе ки моро таъкид мекунад паямбармон ки мисол шумо зиёрати қабрҳо дабиред, ба хотири оне ки як мурданат ба ёдат мезана, охи ба хотире ки дар ҳаққи бародаротон дуо кунед. Ҳамон ранги шумо мақсад мардак буданд, инсон буданд. Хоб, яъне онҳо ҳам мартабаву мақомҳо манзалатҳо доштанд. Яъне моро ба ҳамин паямбари гиромӣ далолат карда буданд. Вақте омад мегӯям хел нигоҳ кард, баъд гуфт ки ана саломшон дод. Ё аҳла диёри мин алмуъминина валмуслимин, гуфт чӣ гунае ки паямбар салом медод. Ва инна иншо алло бикум лоҳиқун асъалуллоҳу лана ва лакум лофия. Мо дар ҳаққи ҳамаи шумо офият мехоҳем, мехоҳем ки Худованд қабрҳои шуморо рӯшан кунад, обод кунад. Лекин бар шумо ман як гуфтанӣ дорам. Ҳазрати Алӣ оғоз кард, гуфт амволукум қусимат, амволукум қусимат, диёрукум сукинат ва нисоукум нукиҳат. Бародарои азиз, ҳамин қагу ман як расонданӣ дорам. Эй касоне ки дар ҳамин ҷа хобед, замоне ки шуморо хонаи охират оварданд, молҳотонро тақсим карданд, хонаакотонам хай инам тақсим шид, даст ба даст шид ва занҳотонам никоҳ карда гирифтанд. Лав узина лаҳум фи лкалом ла ахбарукум. Ва ҳазрати Алӣ гапа заду гуфт агар Худованд иёра иҷозат бита, ино ҳам се гуфтанӣ ба мо доранд. Мо гуфтаниҳоона гуфтем. Ҳамин ҳол ба сар, яъне ҳар як нафари мемурдагӣ меояд, молш тақсим мешавад, хонааш албатта то дорукум сукинат мешавад, хонаҳотон мақсад соҳиби худша меёвад, занҳотонам шавҳар мекунанд. Гуфт агар инҳо иҷозат дошта бошанд чӣ мегӯянд? Мега мо акална рабиҳна ва мо қаддамна ваҷадна ва мо халафна ҳасирна. Медонем ки ино чӣ мегӯянд? Гуфт мегӯянд ки маблағе ки дар дастмон буд, маблағое ки дар дастмон буд, дар роҳи дуруст ки сарфш кардем, роҳатша дидем. Мо акална рабиҳна ва мо қаддамна ваҷадна. Дар ин дунё будагӣ монда чӣ аъмоли некира ки карда будем, хонаи қабрда пешвозмон гирифтанд. Ва мо халафна ҳасирна. Лекин бисёри чизҳоеро ки накардем, имкониятша доштем, шароитша доштем, накардем, ҳасратша ба ин хонаро овардем. Бародарои азиз ва гиромӣ, дар ин муроҷиати ҷаноби Алӣ ва гӯем ки аз тарафи бародарои аз дунё гузашта, бовар кунед, тамоми ҳамин зиндагии ҳаёти мо дар даруни ҳамин қагап. Бин сари ҳазрати Алӣ барои чӣ ном гирифт? Мола, хонара, зана. Бин се чизира барои чӣ ҳаму асос ҳаминора ном гирифт? Мо дар Қуръон дорем: я айюҳа ллазина аману ла тулҳикум амволукум ва ла авлодукум ан зикриллоҳ. Ояти дигаре дар сураи муборакаи Тағобун дорем: иннама амволукум ва авлодукум фитна валлоҳу индаҳу аҷрун азим. Худованд аби, яъне нашавад ки Аллоҳ мегӯяд ки молҳотон, хонаҳотон, занҳотон, фарзандотон монеи ибодати ман шавад. Агар ба шарте ки инҳо монеъ шидан, шумо бо инҳо мақсад саргардону саргашта шиден, мара ибодат накарден, фаулайка ҳумул хосирун. Шумо бисёри бисёр аз нафарҳои бигем ана ҳамин гарданшикаставу сархаму саргардону шармсор дар рӯзи қиёмат. Яъне ягона чизе бародаро мора дидай ки мисол монеи ибодату итоатмон мешавад, ин яқинан ё молай, ё занай, ё фарзандай. Гуфти ҷаноби Суфиалаёр ки ин ки мехестиву мехуфтӣ, зану фарзанду мол мегуфтӣ. Ин ки мехестиву мехуфтӣ, зану фарзанду мол мегуфтӣ. Бевафо будааст молу ҷуфт, назди мавлои худ чӣ хоҳӣ гуфт? Чӣ фоида кардӣ? Барои инҳо шида аз бисёри тоату ибодатҳо мақсад худта дур кардӣ, хоб анҷом надодӣ. Кане ки инҳо чӣ аз инҳо чӣ манфиат дига ба ту расид? Барои ҳамин ҳазрат хос ҳаминҳоро ном гирифт ки барои зиндаҳо ки донем ки ин ҳамин моле ки дорӣ, зане ки дорӣ, хонае ки дорӣ, ҳамаи инҳо ба бахчун соҳибошона меованд. Ҳаракат кун ки ба ин додагиҳои Худо мақсад дуруст муомила кун, то мисли гуфтаҳои бародарои мурдаи мо ки ҳасратша ба уҷара набарем. Набарем ҳасрат ки эй ман доштум имконият, эй ман доштум шароит, чӣ ба накардум? Барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ, ин муроҷиати ҷаноби ҳазрати Алӣ ба нафарҳое буданд ки аз дунё гузашта буданд, вале аз онҳо ҳам мо хабаре гирифтем ки ҳар чӣ доштагиёмон агар дуруст сарф кунем ва ҳар аъмолеро ки аз ин ҷа равон мекунем, ояти Қуръон дорем: я айюҳа ллазина аману ттақуллоҳ валтанзур нафсу мо қаддамат лиғад. Ҳар як нафс нигаҳ кунад. Аллоҳ мегӯяд ку барои пешвозу барои хонаи охирату чӣ равон кардай? Оли донишмандо мегӯяд ки вақте як одам ай дунё мегузаштай, одам ки ай дунё мегузаштааст, мегӯяд мардум Мардум ба худаш як сухани алоҳида доштаем, малоикаҳо сухани алоҳида дар нисбати одами мурдагӣ. Мега мардум ҳамин мияву фақат мепурса чанд сола буд? Хай 50 сола, 60 сола. Бемор буд? О, бемор буд. Фарзандош ҳа, фарзандош ҳастай. Мардум фақат ҳамин мепурсад. Мега лекин малоикаҳо чӣ мепурсанд? Мега малоикаҳо мепурсанд ки оё ин бандаи худо барои хонаи охираташ ягон чи равон карда бошад? Ӯ дигар намега ту бемор мурдӣ, пулдор будӣ, бепул будӣ, дар рӯи хок будӣ, дар чизе будӣ. Дигар намега, иҷоша намепурсанд. Мега барои охиратш ягон чи равон карда бошад. Назди малоикаҳо мақсад суҳбат ин гунаай. Барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ, мо яъне имрӯз ки худои меҳрубон и танмона сиҳат кардай ва имрӯз ки ҳаёт дорем, ба қадри и ҳаёту и тани сиҳат расидан дар кор. Дар ин рӯзҳо бародарои азиз, мову шумо аз ҳамин ҷа истода гуфти азизои худо, дар ин ҷо кор, дар он ҷо нахл бардор. Инҷа ҷои мазраай, инҷа да мекорем бародарои азиз, ҳосила унҷа да мегирем. То даме ҳастем бандагиро аз ёдтон набарорем. Худованд имонои комилу хотимаи ба хайру гузаштагони хонадони ин бародари моро, алалхусус падарша, модарша, бародаре ки аз ӯ ёдоварӣ кардан, Худованд раҳмату мағфират кунаву хотимаи кори ҳамамона Аллоҳи меҳрубон ба хайр кунав. Я Раббал. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ.